аввалан ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот бародарони аҳли ислом ва муҳоҷироне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ кор мекунанд. саломи бепоёни худро расонданиам ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин видеоҳое ки аз пушти Иззат Амон бениҳоят гӯем вуступад рафта истодааст. ман ҳамагиашро тамошо карда баромадам, наворҳоро дидам. хеле ба хеле наворҳои бисёру аммо бесарпарастанд ва мебинам ки дар пеши посолствои Тоҷикистон бениҳоят мардум зиёд ҷамъ шуданду аммо бесарпараст рафтаен. шумо бесарпараст рафтен. агар ба маслиҳат мерафтен, бо ягон калонтар мерафтен, беҳтарин мешуд. ва гуфтанӣ ҳастам ки бародаро, аз ин пас аз ҳамин рӯз иборат вақте ки видео мекунед, дар видео худатонро нишон надиҳед. ин аввалин минени шахсии ман, барое ки шумо ҳаматон шоҳиди зинда ҳастед ки барои ду занак, ду духтари тоҷик 4 нафар омаданд. ин ҳукумате ки ҳозир Раҳмонов вуступад мекунанд, Раҳмонова ҳимоят мекунанд, инҳо ҳамаш ба мисли як занак ҳастанд. барои ду занак 4 нафар омадан. барои шерои нар медонӣ чанд кас меоянд ваё. ва минени шахси ман ҳамин аст ки одаме ки кор кардани аст ва чӣ амалҳоеро анҷом додани аст, лутфи худатонро дар видео нишон надиҳед. аз ҳамин рӯз иборат хоҳишмандам, илтимос мекунам ба муҳоҷирои тоҷик, илтимос ҳар яктатон суратҳои Эмомалӣ Раҳмонова портрет кунед. портрети на он қадар калон, 40x40 ё 50x50. хоҳишмандам ҳамагиатонро мегӯям ки аз ҳамин рӯз иборат то охири моҳи апрел касе чӣ минении дорад гап задан гирад, дар видео партофтан гирад, приждат кардан мегирем. вақте сар надодан, агар то охири моҳи апрел, ман инҷо бо якду местни художник шинос шудам, историяро фаҳмондам, гуфтам ки ман ҳамин хел кор шуд, ман ҳамин хел честный человек, который помогает народу. Его ни за что задержали и арестовали в Таджикистан сейчас в данное время. Он его в тюрьме хочет посадить. Короче, на русском языке очень плохо разговариваю. Извиняюсь, если что. Короче, ман историяро фаҳмондам, гуфтам ба он художник ки ман як ақидаеро, як роҳеро пеш гирифтам ба худам, як минени шахсии худам ки хоҳишмандам ки ба ман кӯмак кунӣ. гуфт чӣ кӯмак? ман гуфтам ки Эмомалӣ Раҳмона ҳамчун як арӯс нақшашро мекашӣ, дар бараш Путина шаҳ мекунӣ, яке Путинро домод мекунем, Эмомалиро арӯс мекунем, мисли як живой барин шавад. гуфтам. вай инсон гуфт ин кор он қадар душвор нест, каме маблағ лозим аст, ба хайр аст. минимум як 10 портрети, баландиаш 2 бошад, паҳмияш 1.5 ё ки ба 2 бошад, ё 2 ба 2 тайёр мекунем. як 10 дар портрет художник мекашад, рангу бор мекунад, чӣ хеле домоду арӯси живое мешавад, анамин хел тайёр мекунем. ва суратҳое ки шумо бародаро ҳар якитон ба худатон мегиред, як рӯз ба ин кор анҷом медиҳем. ин серавно намефаҳмад. тамоми ҳоҷатхонаҳои Москва ба аксҳое ки 40x40 аст, 50x50 аст, портретҳое ки шумо мекунед, тамоми ҳоҷатхонаҳои Москва ба тақсим мекунем. тамоми метроба, примплазои Калонба, ашанҳои Калонба, дар ҳоҷатхонаҳо, дар тамоми ҷо тақсим мекунем. дар зери по скотч мекунем, дар унитазҳо мечаспонем ва мебинем ки баъдан нашуд, агар Иззат Амонро озод накунанд,
ва баъдан анамун портретое ки калон мекунем вай художник тайёр мекунад 10 дона ё 20 дона ҳамунҳоро гирифта ба майдон мебароем дар красни плоша. шахсан ман худам коре мекунам ки дар болои сурати Эмомалӣ Раҳмон наҷосатамро резонам, чунки ин наълатӣ нафаҳмид. ин як матали тоҷикӣ аст да, мегӯянд ки вақтҳои пеш, чанд қадар пеш тоҷик, узбак, қирғиз қазоқро қапида дастгир карда дар чоҳҳое ки партофтанд, чоҳҳо ҳамаш сарпӯша доштанд ва қирғиза маънка партофтанд, болоша пӯшонданд, маҳкам карданд, узбекро партофтанд, болоша пӯшонданд, маҳкам карданд, қазоқро ҳам ҳамчун маҳкам карданд, штоби наброянд аз чоҳ. вақти чоҳи тоҷик омад, тоҷикоя партофтанд, гуфтанд инҳоро агар болоша маҳкамам накунед мешавад. баъд гуфтанд оҳ шоҳ, чаро инҳоро маҳкам накунем? гуфтанд ино куни якдигараша мекованд, ино агар якташ баромаданӣ шаванд ва дигариш аз почакаш мекашад, ба поён меафтанад, ҳа ин мебарояд, ман мемонам, гуфта анамин хел ино аз ҳамин чоҳ баромада наметонанд. гуфтанд ба якдигараш ун хел бошад даҳанаш ҳуй бестад. гуфт рафтем дар чоҳ партофтанд, ҳатто даҳани чоҳи тоҷикро маҳкам накарданд, чунки медонанд ки якдигарашро баланд бардоштанӣ намемонанд. ин Эмомалӣ Раҳмон дид ки иззат амон ба халқ меҳрубонӣ карда истодааст, халқро ба худаш ҷалб карда истодааст. ин бечора дар ҳақиқат дилаш ба халқ сӯхт, дилаш ба мардуми тоҷик сӯхт. аз мусуркоҳо мурда ҷамъ кард. дар тамоми мана ин аэропортҳо чӣ гапе мешид, чӣ хабаре мешуд, ин бечора рафта ҷамъи гирд мекард. дар ҳамин карантин тоҷик бесоҳиб монд дар аэропорти Домодедов. ҳамаи президентҳо, шахсҳо чӣ худша гирифт, миллати худша ҷамъ кард, ба самолёт гирифт, рафт аз аэропортҳо. неки Эмомалӣ худашро муҳофизат кард, гурехта рафт дар даруни данғара, дар таги падвал бо аҳу авлодашу бо писарону духтаронаш худашро ҳимоя кард. нагуфт ки миллатам чӣ мешавад. вай агар ақлу фаросат медошт, дар байни халқ меистод ки оҳ миллатам чӣ кор мекунад. так что шумо коргарони ҳукумат фаҳмед ки рӯзе мешавад ки шумоям анамин хел мепартоянд, хору залил мекунанд, дар чанги мо мезанед, бовар кун ку зинда ба зинда пӯстатон мекунем. ина аз ёдатон набароред. ман барои ҳамин инҷа акси худамам намондам, навор ба худамам нишон намедиҳам, то ин ки мебинам то охири моҳи апрел чӣ гап мешавад. ман портретоя кадан гиред, агар озодам кунанд, вай портрето залал надорад. як ҷо ҷамъ карда мемонем, боз ягон кас, ягон бечораи дигарро агар қапан ягон зулму золимӣ кардан, вай портрето дар кор мешавад монба. ва гуфтанӣ ҳастам ки аввалин ғалабаи мо ба сӯи ҳукумати Раҳмонов ин аст ки бовар кунед, муҳоҷирои тоҷик кадоме ки аз қазияи акаи Иззат Амон мақсад ҳимояашро гузаронданӣ аст, ғалабаашро гузаронданӣ аст. аввалин ғалабаи мо ин аст ки тамоми видеоҳои Умаралӣ Қувватовро ки бо забони русӣ гуфтааст, видео кунед, скачат кунед, гиред дар одноклассникҳо, дар вайбер, ватсап, фейсбукҳо, ютубҳо партоед ва якдигаратон класс монед. ва дуюм, гурӯҳи 24ро, ин гурӯҳ бениҳоят гурӯҳи соз аст. бовар кун, дар ҳамин қазияи акаи Иззат Амон бениҳоят аз ин тараф ба мо ёрдами зиёд расид. ин гурӯҳро беназорат намонед. тамоми ин гурӯҳа видеоҳоша класс монед. ман барои чӣ ин видеоро гуфта истодам? якгапашен, ҳамат ба як по хезен. як бародаре ки як тоҷик буд аз Тоҷикистон, ман намедонам вай тоҷик буд чӣ буд, як видеои Муҳаммад Иқболи Садрдинов класс монд, барои як класс бурдан вая бечора, намедонам ҳоли паджизм доданаш. аз шумо агар ақл медоштед, ҳамагиятон думбадум класс мемондед видеоҳои гурӯҳи 24ро. кани кадоми тура мебурд? вай шанс буд барои як нафар. ҳамаи шумо метонистед ки класс монед. ҳоло ҳам вақт аст ки ҳамин видеоҳои гурӯҳи 24ро, Муҳаммад Иқболро, ана вай дигариашро
тамоми видеоҳои ҳамин бародароро класс монед, пастписатса кунед, чунки тамоми ҷаҳон буфаҳмад ки Эмомалӣ чӣ режим дорад, ҳозир ба халқаш чӣ гуна муносибат карда истодааст. ва боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. ман шахсан худам баъди ин видео иншоалло шурӯъ мекунам ба класс мондан ба видеоҳои гурӯҳи 24 ва Муҳаммад Иқболро гуфтанӣ ҳастам, бародар баъди ин видеоро тамошо кардан назорат кунед ки кани кадомаш шеъри нар мегӯянд, худашонро муҳофизат мекунем, мо ихел мекунем, мо то охир зинда ҳастем, мо ҷонамонро медиҳем, кани кадомаш классро меҷиқанд, кадомаш пастписатса мекунанд. хоҳишмандам дар видеоҳотон гап занед, барномаҳотон гӯед ки ҳамин хел бародар даъват кард ки класс монед, ин хел кунед, он хел кунед, бародаро ягон тад класс намемонед. агар мо класс намонем, пас маълум мешавад ҳукумати Тоҷикистон мефаҳмад ки халқ тарсид. агар мо классро дум ба дум зер кунему подписатсаро давом тием ва скачат кунем, тамоми вайбер, ватсап, фейсбукҳо ба партоем, тамоми ҷаҳон фаҳмад кадом наворҳоеш ки ба забони русӣ аст, онҳоро партоему класс монем, классро зер кунем, тамоми халқ мефаҳмад ки инҷо чӣ гап аст, чӣ гап рафта истодааст. барои ҳамин мегӯянд ки тоҷик якдигарашро намемонад ки баланд хезад. ин бародар Иззат Амон бечора мардумро ҷамъ кард, ба худаш ҷалб кард, нигоҳ кард, якдигар фаҳмӣ кунед, дасти якдигаратонро гиред, пул ҷамъ кунед, сафоратхона тайёр кунем барои тоҷикҳо. мақсад яке ягонта дар раҳ монад, дар ягон ҷо монад, дар хунукӣ, дар гармӣ, ё ки дасташ шиканад, пояш шиканад, ба як ҷои маконе дошта бошем ки ҷобаҷо кунем худамонро гуфта. ва ин фаҳмид ки рӯзе мешавад ки инро президент мемонанд. ин миненаш ҳамин буд ки қапад инро шинонад ки дигар овозаш набарояд. ин бадбахт маънои анамин чиш анамин аст. барои ҳамун ман гуфтам ки чоҳи тоҷиконро сарпӯшаашро напӯшонданд. гуфтанд ино агар якташ хестанӣ шуданд, дигараш аз лингаш мекашад, аз пояш мекашад, мепартояд, то ки ин мебарояд ман мемонам. ин Эмомалӣ фикр кард ки ина баланд мекунанд, мана паст мекунанд, ҷои мана мегиранд, барои анамин ҳамин корҳоро кард. ва хоҳишмандам боз ман видео дорам. ҳоли ман видео то моҳи охири апрел видео партофтан мегирам. аз ин пас видео да худатонро нишон надиҳед. фақат преждупреждение то охири апрела хоҳиш мекунам касоне ки портрет мекунен, ҳар як портрети кадагитона дар инҷа дар видео гузорен, гӯен ки ина ман як портрет кардам барои худам. кадомед ки гузаронден, ҳатман як видеои каротки кунен, гӯен ина ман бародаро дар барам акси Эмомалӣ Раҳмон ҳаст, чунки ва ё фаҳманд ки мо кансада кансоф ҳамин корро мекунем, ё ё ки Аки Иззат Амонро озод мекунанд, ё ки тамоми ҳоҷатхонаҳои Москва, тамоми метрои Москва, тамоми раҳу рӯи Москва таги по мекунем сураташро ва дар охир пешоб мекунем дар суратат. аз ёдат набарор, дар байни халқи рус мебароем. анамин хел як кас сурат меқапад, як касига пешоб мекунад. дар чораҳо, дар светофорҳо, дар плашадка, дар Красни плоша мебароем. ман шахсан худам дар Красни плоша баромада бурукамро поён кардан, наҷосат накардан дар рӯи портрети ту, номама мегардонам. ман ина гуфтам, преждупреждение аст ин. халқ қатӣ бозӣ накун ки вой ба ҳолат, вой ба ҳолат, дар тамоми ҷаҳон тамоман шармандаед мекунем ки саратро бардошта наметавонӣ. Эмомалӣ Раҳмонов дигар ба назди Путин бовар ку шаҳу арӯсат мекунем, тӯй мегзаронем, аккордеон мегирем, тавлак мегирем, карнай сурнай мегирем, дар Красни плоша портрете ки шаҳу арӯс мекунем, Путина шаҳ мекунем, тӯя арӯс мекунем, анамура баланд бардошта тӯй мегзаронем. ина аз ёдат набарор. боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, якдигар фаҳмӣ кунед, дар видеоҳо худатонро нишон надиҳед, фақат амалро иҷро кунед. то охири моҳи апрел ман видео кардан мегирам. худо хоста бошад видеоҳо қариб омад, буд шуд, преждупреждение шуд, озод накардан. ман дар ин ҷо рақами телефон мемонам. ҳамин ки рақами телефонро мондам, ҳатман ба ман занг занед. ман ҷои вохӯрӣ, ҷои ҷамъшавӣ, ҷои маслиҳатро омода мекунам.
кадом бародаре ки имон дорад, виҷдон дорад, номуси тоҷикӣ дорад, занг мезанад, ҳатман дар он ҷо ҳозир мешавад. Бо суратҳое ки ман гуфтам портрет кунед. Бо анамун суратҳо бо ҳар якташ мебиёед пеши ман ва скотчи дувухстарониам гиред ки то ки дар хона ба фирсад дар пушти портретҳои Эмомалӣ Раҳмонов скотчи дувухстаронеро занед, гирифта биёед қатитон ва клёнкаи болоша ки кандем ва куҷоеда ки хостем ки мо ӯро овозен кунем ё ки пахш кунем дар зери по ё ки дар туалетҳо ё ки дар гӯем метро, дарҳол ҳамун наклеткаша мегирем, сразу пахш мекунему, барои ҳамун рафтан мегирем далши дигар ҷоба. худо хоҳад иншоаллоҳ инро мо шармандаи олам мекунем. Дигар назди президент Путин омада меҳмонӣ омада наметавонад аз шарму ҳаёш. иншоаллоҳ боқӣ дар амони худо бошед. Худованд ин бародар иззат амонро дар бараш гирад, дар ҳифзу амони худаш гирад. Худованд аз сараш шамол нагзарад ва аз сари ҳамин нафар агар шамол гузарад, ин гуна тоҷик нест, дигар нест, ин гуна мард нест. бовар ку тоҷик бесоҳиб мондааст. Мана Амонсо қапидагиай бурдагиай як нафаре пайдо намешавад русский язика чотка гап занад, равад тоҷика муҳофизат кунад, гӯяд ки эй хай мо барои инамихел кор даст гирифтем. Ин иззат амон буд ки ин кора мекард. тоҷик бесоҳиб монд дар Москва. бовар кун ку як тоҷик қадр надорад, як дона тоҷик қадр надорад. ҳоли ман ба отдельно видео мекунам, боз гапи бисёр дорам. ба ин мана ин сафоратхонае ки тоҷикҳо ҳастанд, посолство мегӯям, ба посолство отдельно видео мекунам. ман шумо ба мепартоям ба ҳоҷи Мирзой то отдельно видео дорам. ҳоли бисёр гапҳо дорам. Ман дар амони Аллоҳ бошед ва ин наворро лайкро зер кунед, скачат кунед дар видео, имо WhatsApp, Viber тамоми ҷо ба одноклассникҳо ба партоед, анамин садои мана тамоми мардум шунавад. иншоаллоҳ мо бо русский язик ҳаракат мекунем, ба английский язик. ҳоли ман бисёр видео дорам дар бораи Афғонистон, ба мардуми Афғонистон, ба мардуми Эрон. иншоаллоҳ ба Рамзан Қадировам муроҷиат мекунам ки ман ҳамин хел гап рафта истодааст. иншоаллоҳ давай дар амони Аллоҳ бошед.